ассалому алейкум ҳамватанони азиз. Иштобре ки ба ҳамаи мо маълум аст, мавзӯи ворух тӯли чанд вақт аст ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ мавриди баррасии omma қарор гирифтааст. албатта ба ин масъала маврид ба зикр аст ки ворух як қисми ҷудонашаванда ва як пораи тоҷикистони азизи мо мебошад. вобаста ба ин пешниҳоди давлати ҳамсояро ки доир ба иваз намудани минтақаи ворух бо дигар қисми Қирғизистон омадааст, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор медиҳад. муҳим он аст ки мо ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пурра такя ва бовар менамоем ки ба ягон суханҳои беасоси хоинони миллат ки дар хориҷа истода ҳар гуна суханҳои иғвоангезона пош менамоянд бовар нахоҳем кард. бо боварии том мегӯям ки айни замон дар минтақаи ворух вазъият ором аст ва тамоми мардум ба корҳои ҳаррӯзаи худ машғул гардистоданд. муҳим он аст ки ворух як пораи Тоҷикистон буд, ҳаст ва боқӣ хоҳад монд. мо ҷавонон омодаем агар лозим ояд бар ивази ҷони худ бошад ҳам ватанамон аз он ҷумла як пораи он ворухро ҳимоя менамоем.